Ассалому алайкум, бародарои азиз. Имрӯза курс дар бонкҳои Тоҷикистон: Бонки Миллии Тоҷикистон 1000 рубл 121 сомон, Бонки Эсхата 1000 рубл 121 сомон, Аввалин бонки молиявии хурд 1000 рубл 119 сомон, Бонки байналмилалии Тоҷикистон 1000 рубл 119 сомон, Казкоммерцбонк 1000 рубл 117 сомон, Коммерцбонки Тоҷикистон 1000 рубл 120 сомон, Душанбе Сити 1000 рубл 121 сомон, Ҳумо 1000 рубл 121 сомон, Спитаменбонк 1000 рубл 121 сомон. Бародари азиз, як дона лайка биҷиқ, ҳатман дар канали мо подписаться кунед. Раҳмат барои дастгиритон, миннатдорам ай ҳамаи шумо.